салому дуруди бепоён ба ҳама обуначиёни канали Юристиҷей, ба ҳама нафароне ки айни ҳол моро тамошо кардаистанд. Чандин бародарон моро хоҳиш карданд ки дар мавзӯи даъват ба хизмати баҳорӣ ягон видеокон барнома кун, ки гӯё бо сабаби бемории хитоӣ даъват ба хизмати баҳорӣ аз байн рафта боша ва ё ки хизмати ҳарбӣ 1.5 сола шидагӣ боша. Чӣ хеле ки обуначиёни канали мо медонанд, мо якчанд қа пеш як видео пешкаши ҳамаи тамошобино карда будем, ки лоиҳае аз тарафи Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои кам кардани хизмати ҳарбӣ пешниҳод карда шудааст. Яъне ки лоиҳаро пешниҳод кардан барои 1.5 сола кардани хизмати ҳарбӣ. Мутаассифона ҳоло ҳам то айни ҳол лоиҳа ба имзо расидагӣ нест. Яъне ки чӣ хеле ки пеш хизмат 2 сол буд, ҳоли ҳам ҳамун 2 солай, ягон чӣ кам карда шидагӣ нестай. Ва агар ки ягон хабар ба мо расид ё ки дар ягон ҷо бинем ё ки мақсад дар мавриди ба имзо расидани ҳамон лоиҳа, ҳатман иншааллоҳ ба шумо хабар мерасонем, видео мекунем. Дар мавзӯе ки гӯё бо сабаби бемории хитоӣ даъвати хизмат ба баҳорӣ аз байн рафта боша, бародарои азиз, ин хабар асос надора, яъне ки қарор ва фармон барои даъват ба хизмати баҳорӣ буромадагие аллакай. Мумкин бисёриё диден дар ҳамин бора, мақсад фармона хонден ки аз синни чанд сола то чанд сола, ва агар шахсое ки маълумот надошта бошен, фармони нав 2020 оиди даъват ба хизмати баҳорӣ аз соли 2002 то 1993 ба хизмати баҳорӣ даъват карда мешаванд. Ва боз шахсое ки савол метиҳанд оиди границаҳо, ки чӣ хабар шуду, кай кушода мешавад, ҳамин хабарҳоро мо шумо ҳар рӯзҳо дар интернет дидаистем. Мақсад ки дар ҳамунҷо навистагие кай куҷо кушода мешавад. Ба ҳамин хотир аз пеши худмон ҳичи гуфта наметонем оиди граница. Иншааллоҳ худованд розӣ боша, ба хости худо ҳамаш хуб мешавад. Бо чӣ гуфтанем бародарои азиз дар мавзӯи аблава, яъне ки фармони ҳамин даъват ба хизмати баҳорӣ аллакай буромадагие. Як видео пештар карда будем, боз хоҳиш карданд ки видео кун, барое ки ҳар сол 27 март фармони даъват ба хизмати баҳорӣ мебуромад. Мутаассифона имсол аму фармон барвақттар буромада буд. Ҳамин канали мара бинен, ма ҳамун рӯзе ки фармон буромада буд, видео карда партофтагӣ будам. Мумкин ки як 5-6 видео ай ҳамин видеои мекардагим пештарак ана ҳамун видеом боша, бидроен тамошо кунен. Дар уҷа бо пурратар ҳамаша фаҳмондагием ки киҳора хизмат мебаранд, киҳора намебаранд. Умуман дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ, дар мавзӯи аблава кардан, киҳо озоданд ва ҳамаша сода карда фаҳмондагием бародарои азиз. Дар охир чӣ гуфтанем? Ҳаматон худтона эҳтиёт кунен. Худованд ватани моро, худованд халқи моро, худованд халқи мусалмонро аз ҳамин беморӣ нигаҳбон боша ва ҳатман чизеро ки Вазорати тандурустӣ ба шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагие ва пешниҳод мекунад, ҳамун эҳтиётиро ба худтон риоя бикунен, амал бикунен, то ки ба ҳар намуд касало гирифтор нашавем. Худованд нигаҳбон боша ҳаматона. Дар канали ма Юристиҷей подписатсия кунен. Ягон савол боша, агар ягон саволи шахсӣ дошта бошен, метавонен инамҷа дар номи инстаграмам ҳастай, дар инстаграм саволҳои шахситона ба ма пешкаш бикунен. Ва ягон саволе ки ҷавоб додагӣ набошем, агар узр мепурсем ай ҳаматон, барое ки иҷада беҳад саволҳо бисёранд ва бисёр саволиҳошон такрориянд. Ба ҳамин хотир ҷавоб наметиҳем мо баъзан саволҳоро. ҳар хел фикр накунен, ҳар намуд гап дар комментарияҳо нанависен. Инак ҳамин буд хабари имрӯзаи мо. Видеоҳои нави моро мунтазир бошед. Худоҳофиз намакаса бародарои азиз.